Дуруд мегӯем ба шумо, бинандагони азиз. Нашри панҷуми барномаи хатсайри бо роҳи дӯстӣ ба қалби Авроосиё аст, ки тавассути телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ пешниҳоди шумо мегардад. Субҳи рӯзи нуҳуми экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё бо мақсади омӯзиши мероси таърихӣ ва фарҳанги минтақа ва таҳкими ҳамкориҳои байнишаҳрӣ бо 25 адад нақлиёт аз шаҳри Набережные Челни Ҷумҳурии Тотористон ба самти шаҳри Уфаи Ҷумҳурии Бошқирдистон ҳаракат намуд. Ҳайати экспедитсия дар даромадгоҳи Ҷумҳурии Башқирдистон бо маросими тантанавӣ бо чакчаку қумис ва хӯрокҳои маҳаллӣ пешвоз гирифта шуд, ки дар он ҳунармандон бо рақсу сурудҳои анъанавӣ иштирок карданд. Ин минтақа бо меҳмоннавозии хос, табиати зебо ва манзараҳои ҷолиби руди Белая маъруф аст. Пас аз расидан ба шаҳри Уфа дар майдони маҷмӯаи ёдгории монументалӣ генерал Шаймуратов, қаҳрамони ҷанги Бузурги Ватанӣ, дар доираи таҷлили 80-солагии Ғалаба маросими гулгузорӣ баргузор гардид. Ин макон, ки дар маркази шаҳр ҷойгир аст, рамзи шуҷоати мардуми Бошқирдистон буда, ҳар сол сайёҳони зиёде аз он дидан мекунанд. Меня зовут Эдуард Клишин, я участник экспедиции «Путешествие в сердце Евразии». И сегодня нас очень дружелюбно встретил Башкортостан песнями, танцами, хлебом, солью. Это было очень гостеприимно, очень тепло, и мы все остались исключительно довольны, позитивны. И такие теплые встречи дарят нам заряд для дальнейших путешествий. Мы команда, мы стали уже одной большой дружной семьей с ребятами. Мы общаемся с ребятами из самых разных уголков. Из Таджикистана, из Казахстана, из Узбекистана. И каждый день мы встречаем все новых и новых друзей. Наше путешествие продолжается, и прямо сейчас мы находимся в Уфе. Сипас назди маркази телевизионии шаҳри Уфа ҳайати экспедитсияро сокинони шаҳр ва аҳли фарҳанг бо истиқболи гарм пешвоз гирифтанд. Барномаи рӯз бо боздид аз фестивали шаҳрии ғизо Естфест ва бардошти таассуроти ҷолиб идома ёфт, ки дар он иштирокдорон аз хӯрокҳои беҳтарин тарабхонаю ошхонаҳо лаззат бурданд. Дар доираи фестивали шаҳрии ғизои Естфест консерти гурӯҳии маъруфи Айёла дар варзишгоҳи Уфа Арена баргузор шуд, ки бо сурудҳои ҷаззоб ва рақсҳои халқӣ таассуроти ҷолиб боқӣ гузошт. Ёдовар мешавем, ки экспедитсияи сайёҳат ба қалби Авроосиё то 3 рӯзи оянда дар Бошқирдистон мемонад, ки дар ин муддат хатсайри сайёҳии фарҳангӣ, варзишӣ ва таърихӣ, нишастҳои илмӣ ва дигар чорабиниҳои фароғатӣ роҳандозӣ мешаванд. Ҳамин гуна ин сафар на танҳо робитаҳои дӯстиро миёни шаҳрҳои минтақа ва сокинон мустаҳкам мекунад, балки мероси бои кишварҳоро низ муаррифӣ менамояд. Субҳи рӯзи даҳуми экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё ҳайати он аз шаҳри Уфа ба самти мақбараи Турахон, яке аз маконҳои таърихии муҳими Ҷумҳурии Бошқирдистон, роҳ пеш гирифт. Ин мақбара, ки ба асрҳои 12-13 тааллуқ дорад, ба хотираи Турахон, яке аз хонҳои маҳаллӣ, бунёд шудааст ва бо меъмории нодир ва ороиши сангиаш маъруф мебошад. Экскурсия дар маҷмӯаи қабулгоҳи зебои мақбара, ки соли гузашта кушода шудааст, бо намоиши ашёҳои таърихӣ аз қабили асбобу анҷоми ҳарбӣ, рӯзғор, ороишӣ, ҳуҷҷату китобҳои қадим ва дигар ёдгориҳои ёфтшуда аз мақбара ва гирду атрофи он сурат гирифт. Мы с вами находимся в визит-центре Турахана, являющегося главными воротами будущего музея евразийских кочевых цивилизаций. Центральным объектом нашего историко-культурного кластера является мавзолей Турахана. Мавзолей Турахана – это усыпальница, объект, датируемый предположительно XIV веком и соотносится с периодом Золотой Орды. Согласно существующим данным исторических исследований, мавзолей посвящен исторической личности Турахану. Сегодня экспедиция «Путешествие в сердце Евразии» также посетила наш мавзолей, наш визит-центр, посмотрела мавзолей. Здесь специалистами-экскурсоводами нашими проведены экскурсии и обозначены основные элементы будущего музейного комплекса, который будет здесь построен в последующем. Баъдан ҳайати экспедитсия бо роҳрави махсуси чӯбӣ омодашуда ба мақбара расид, ки бо манзараҳои табиии ҳифзшудаи атроф ва фазои орому бинои кӯҳнаи сангин фарқ мекунад. Республика Башкортостан имеет огромнейший туристический потенциал, находится на уникальном месте, на стыке Азии и Европы. У нас в Республике Башкортостан уникальная природа, она очень многообразная. Здесь и степи, и горная часть, и леса, и лесостепная зона. Самыми, скажем так, популярными туристическими локациями имеются уникальные места. Это вот Шиханы, да, одна из них Торатау, которая тоже является памятником культурного наследия Республики Башкортостан. И на территории Торатау это очень вот популярная точка притяжения. Почему? Потому что там тоже мы сейчас будем подниматься на эту гору, на Торатау. Там есть тоже святые места. Пас аз он экспедитсия бо тай кардани наздики 150 километр ба боғи геологии Торатау ташриф овард. Ин мавзеъ воқеъ дар ноҳияи Ишимбаяи Башқирдистон бо кӯҳҳои шихани Торатау, ки пайдоиши баҳрӣ доштаю 300 миллион сол пеш ташаккул ёфтанд, маъруф аст. Пас аз нисфирӯзӣ ҳайати иштирокдорони экспедитсия ба кӯҳи Торатау баромада, аз манзараҳои дилфиреби аз боло кушодашаванда ҳаловат бурданд. Сипас хатсайри экспедитсия дар маҷмӯаи этникии Торатау бо дидан кардан аз намунаи ҳунарҳои мардумӣ, расму анъанаҳои фарҳангию таърихӣ, санъати рақсу мусиқӣ, санъати аспсаворӣ, чорводорию ҳунари занбурпарварӣ ва бо тановули хӯроку нӯшобаҳои миллӣ идома ёфт. Я Макс Бингер, студент МГИКа. Вот сегодня нам показали, вот мы приехали сегодня к горе Торатау, нам показали народные промыслы, нам показали народные обряды, свадьбу и очень вкусно покормили. Во-первых, для меня это интересно в принципе, потому что мне интересны вот наследие и традиции народов и история их. А во-вторых, у меня прабабушка отсюда, вот как раз из Стерлитамака. Мы неподалеку как раз от Стерлитамака. И у меня, получается, я тоже имею некоторые отношения к этому месту. Это очень увлекательно, очень интересно. Только лучшие впечатления. Мы все-таки, во-первых, уже проехали несколько городов, уже больше 1500 километров, обрели новые знакомства, попробовали разные кухни. Хоть и часть этих кухонь я все-таки знаю, потому что имею некоторые отношения. Мне очень интересно видеть города, видеть народы, видеть, вот, как, знакомиться с культурой, с чужой или не, и не чужой. Ёдовар мешавем, ки барои экспедитсияи сайёҳат ба қалби Авроосиё дар ин муддат дар Ҷумҳурии Башқирдистон хатсайрҳои сайёҳии фарҳангӣ, варзишӣ ва таърихӣ, нишастҳои илмӣ ва дигар чорабиниҳои фароғатӣ роҳандозӣ мешаванд. Пас аз нисфирӯзии рӯзи 11-уми экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё ҳайати он дар шаҳри Уфаи Ҷумҳурии Бошқирдистон барномаи густурдаи илмию омӯзишро оғоз намуд. Ин қисмати сафар бо мақсади ҳифзу муаррифии мероси таърихию фарҳангии Бошқирдистон, рушди ҳамкориҳои иқтисодӣ ва таҳкими робитаҳои фарҳангӣ байни давлатҳои иштирок дошта сурат гирифт. Дар бинои Маркази илмию омӯзишӣ дар толори Циолковский ҷаласаи пленарӣ таҳти унвони «Бошқирдистон барои онҳое, ки зиндагиро дӯст медоранд» баргузор шуд. Дар ин чорабинӣ роҳбари Ҷумҳурии Бошқирдистон Радий Хабиров ва роҳбари Кумитаи тадорукоти экспедитсияи сайёҳат ба қалби Авроосиё Ислом Назаралиев ширкат варзиданд. Ҷаласа бо мақсади муаррифии имкониятҳои иқтисодӣ, фарҳангӣ ва сайёҳии Бошқирдистон барпо гардид, ки барои таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ аҳамиятнок мебошад. Дар ҷараёни ҷаласа хабар дода шуд, ки аз шаҳри Уфа ба шаҳри Намангони Ҷумҳурии Ӯзбекистон паём қабул гардидааст, ки он аз тарафи Кумитаи тадорукоти экспедитсия ба шаҳри Намангон расонида хоҳад шуд. Ин паём рамзи густариши робитаҳои бародаршаҳрӣ ва ҳамкориҳои минтақавиро нишон медиҳад. Ҳамчунин дар кори ҷаласа иштирокдорони фаъол суханронӣ карда, дар бораи мавзӯи матолиби саҳифаҳои иҷтимоии худ маълумот доданд. Гуфта шуд, ки теъдоди умумии обуначиёни блогерони иштирокдори экспедитсия наздики 15 миллион нафарро ташкил медиҳад, ки ин қувваи бузурги аҳамиятнок ва ҳамзамон нарм мебошад. Ин рақам нишондиҳандаи тавоноии васоити ахбори оммаи иҷтимоӣ дар таблиғи ҳадафҳои экспедитсия аз қабили ҷалби сайёҳон ва таҳкими ҳамкориҳои фарҳангӣ мебошад. Бо ин ҷаласаи мазкур на танҳо платформаи муҳими муошират байни роҳбарон ва иштирокдорон буд, балки имконият дод, ки нақши ҷавонон ва васоити муосир дар рушди минтақа таъкид гардад. Наша миссия, то, что мы несем нашим зрителям, она полностью совпадает с экспедицией в сердце Евразии. И я давно уже занимаюсь популяризацией науки и снимаю кино про научный туризм в том числе, про культурные объекты. Я такое количество людей, сколько встретила за 10 дней, то, что мы проехали, я, наверное, их могла бы встретить за год, сколько я встретила здесь. Плюс я еще хожу на бизнес-встречи и уже нашла там, знаешь, себе много коллег, с кем, кому я предложила там свои кое-какие проекты, и им интересно сотрудничество. То есть я каждый день, я не знаю, знакомлюсь, помимо нашего сообщества, да, блогерского, я еще каждый день знакомлюсь, ну, где-то там по 15-20 человек новых я узнаю. Со всеми обмениваюсь контактами, но вот это сейчас самое главное ценно. Помимо того, что новые впечатления, новые места, я сплю по 3-4 часа, но я настолько подзаряжаюсь от этой энергетики, от постоянного движения, от новых впечатлений, но в первую очередь от людей. И тут действительно, да, в каждом месте люди разных национальностей. Дар доираи барнома машварати Маркази дастгирӣ ва рушди соҳибкорӣ баргузор шуд. Маркази дастгирӣ ва рушди соҳибкорӣ барномаи дастгирии соҳибкории минтақаи Бошқирдистон мебошад, ки барои рушди соҳибкории хурду миёна равона шудааст. Ҳадаф аз ташкили чунин семинари омӯзишӣ тақвияти соҳибкории маҳаллӣ ва табодули таҷриба бо иштирокдорон буд, ки барои рушди иқтисодиёти минтақа аҳамияти муҳим дорад. Дар идома мизи мудаввар ҷиҳати ошноӣ бо фарҳанг ва расму анъанаҳои мардуми Бошқирдистон доир гардид. Я считаю, что все равно мы все выросли в одной культурной массе, мы все думаем, мыслим одинаково практически. Поэтому очень здорово, что такая экспедиция проходит, и в Таджикистане она завершится. Я надеюсь на приглашение, обязательно приехать, рассказать. Ну, что мы знаем сейчас про Таджикистан, наше современное поколение? Во-первых, мы знаем, что там самые красивые девушки. Потому что в видеоролике видим действительно, что в Азии самые красивые девушки в Таджикистане. Это здорово. Трудолюбивые люди, очень вкусные фрукты. И вообще Таджикистан – это в новом своем развитии для туризма будет очень интересно. Поэтому надеюсь, что и с Таджикистана туристы приедут к нам в Башкортостан, и из Башкортостана в Таджикистан, конечно же, будут ездить. Чем больше мы ездим, чем больше узнаем, тем больше у нас культурных связей. Надеемся, что с этой экспедицией мы приобретем новых друзей и сможем сделать все возможное, чтобы действительно эта коллаборация состоялась. Баъдан иштирокдорони мизи мудаввар аз экскурсияи махсус дар кампуси Маркази илмию омӯзишии байналмилалии Авроосиё баҳраманд шуданд, ки ин макон бо таҷҳизоти муосир ва шароити беҳтарини омӯзишӣ таъмин гардидааст. Гуфта шуд, ки ҳанӯз бинои кампус сохтмонаш то ба охир нарасидааст ва дар назар аст, ки бинои он то соли 2029 пурра ба истифода дода мешавад. Мы с вами находимся в межвузовском студенческом кампусе. Это инициатива по большому федеральному проекту создания инновационной образовательной среды. По этому проекту мы готовим более 4000 мест общежитий для Студентов нашей республики, ну, не только республики, еще и иностранных граждан. Помимо этого мы создали первое здание строительства IQ Парк, здание, в котором мы, собственно, сейчас с вами находимся, где мы соединили науку, это научные лаборатории, и бизнес, это пространство, индустриальные партнеры ученых, которые двигают нашу научную сферу экономики, собственно, вперед. Вот. Помимо науки у нас в кампусе проходит очень много различных мероприятий, например, как экспедиция, путешествие в сердце Евразии, да, вот. Сегодня, например, мы встречали группу экспонентов, показали научные разработки. Это разработки лаборатории наноэлектроники и дизайна новых материалов Уфимского университета науки и технологий и мастерскую киберфизических инноваций. Берлога, большой федеральный проект, площадка, которая вот впервые открылась у нас в республике. Ҳамин тавр, рӯзи 11-уми экспедитсия бо хатсайри сайёҳӣ дар маркази шаҳри Уфа бо автобуси дуошёна барои иштирокдорон хотима ёфт, ки муаррифгари мероси фарҳангии Уфа ва ҷалби диққати минтақа ба он буд. В целом мы находимся в экспедиции уже 10 дней, каждый город по-своему особен. Уфа, он очень зеленый, он очень душевный, и он похож на мой родной город, только здесь гор не хватает. И мне нравится, что тут воздух чистый, и наши культуры очень похожи, язык похожий. И, конечно же, памятник Салават Юлаев, он очень впечатляет, так как нам сказали, что это большая памятник, он самая большая там в Европе, как лошадь там изображен. Если вы были в Уфе и не сделали фотографию с этим памятником, говорят, что ты не был в Уфе. И мы были, да, это визитная карточка, и мы рады, что нам повезло. Я очень ждала эту экспедицию. Участвует в экспедиции пять стран. Для меня это было важно, как международный опыт, международное знакомство, связи, развитие. И я в целом всегда отношусь ко всему позитивно и ищу везде плюсы. Очень хочу побывать в Таджикистане, он мне тоже очень интересен, там у вас горы, а я горный гид, я очень люблю горы. И в целом, дай бог, я надеюсь, что получится побывать в вашей прекрасной стране, в вашем городе и закончить, прийти на окончание, финал этой экспедиции. Бинандагони азиз, ҳамин тавр, пас аз чанд рӯзи будубоши ҳайати экспедитсия дар шаҳри Уфаи Ҷумҳурии Бошқирдистон ва дидан намудан аз мавзеъҳои таърихию фарҳангии, сайёҳӣ ва инчунин гузарондани ҷаласаҳои расмии корӣ ва албатта вохӯрӣ бо роҳбарияти Ҷумҳурии Бошқирдистон, инак роҳ пеш мегирад тавассути 25 адад нақлиётҳои махсус ҷониби шаҳри Оренбурги Федератсияи Россия. Желаем вам легкой дороги, новых открытий и всегда вас ждем. Субҳи рӯзи 12-уми экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё ҳайати экспедитсия бо иштирок дар маросими тантанавии гусел аз шаҳри Уфаи Ҷумҳурии Бошқирдистон ба самти шаҳри Оренбурги Федератсияи Россия роҳ пеш гирифт. Дар марзи вилояти Оренбург, ноҳияи Октябрский, ҳайати экспедитсияро намояндагони вилоят ва аҳли фарҳанг дар фазои тантанавӣ бо меҳмоннавозии хос истиқбол карданд. Ҳамин тавр, экспедитсияи сайёҳат ба қалби Авроосиё дар шаҳри Оренбурги Федератсияи Россия якчанд рӯзи оянда меҳмон хоҳад буд. Дар ин муддат ҷаласаҳои пленарӣ, бастани созишномаҳои ҳамкорӣ миёни ташкилоти мустақили ғайритиҷоратии Маркази байналмилалии ҳамгироии минтақавӣ ва вилояти Оренбурги Федератсияи Россия, хатсайрҳои фарҳангӣ ва таърихӣ, нишастҳои илмӣ ва дигар чорабиниҳои фароғатӣ дар назар дошта шудааст. Идомаи рӯзи 13-уми сафари экспедитсияи байналмилалии сайёҳат ба қалби Авроосиё дар шаҳри Оренбурги Федератсияи Россия баргузор гардид. Субҳи барвақт иштирокдорони барномаи тиҷоратӣ дар маркази Мой бизнеси шаҳри Оренбург ҷамъ омаданд. Ин марказ ҳамчун муассисаи асосии дастгирии соҳибкорони хурдумиёна бо таҷҳизоти муосир ва шароити мусоид барои баргузории чорабиниҳои иқтисодӣ маъруф аст. Дар ин ҷо созишнома миёни ҳукумати вилояти Оренбург ва ташкилоти мустақили ғайритиҷоратии Маркази байналмилалии ҳамгироии минтақавӣ ба имзо расид. Мы сегодня находимся в Оренбурге. Это очередное Место нашего стояния – это точка проведения деловых мероприятий. Очень интересная сегодня сессия была по логистике, по транспортным коридорам. Эта тема актуальна для Таджикистана, потому что вопросы перемещения плодоовощной продукции в Российскую Федерацию, они как раз завязаны именно через маршруты и логистические хабы, одним из которых является Оренбург. Коллеги сегодня провели очень обстоятельную дискуссию по этому вопросу. Мы обсудили многие темы, касающиеся в том числе и Таджикистана. Пригласили их к участию в форуме 22 июля. И этот разговор будет продолжен уже в Душанбе. Дар толори Астера семинари Маркази дастгирӣ ва рушди соҳибкорӣ баргузор шуд, ки барои рушди соҳибкории хурдумиёна равона гардида буд. Пас аз нисфирӯзӣ дар толори Гелиос ҷаласаи пленарии дуюм таҳти унвони «Тиҷорати саноатӣ ва кишоварзӣ дар хориҷ: рушди ҳамкориҳои минтақавӣ» доир гардид. Дар ин ҷаласа мутахассисони соҳа, аз ҷумла намояндаи Вазорати рушди иқтисод ва савдои Ҷумҳурии Тоҷикистон Соҳибҷон Зиёев иштирок ва суханронӣ намуда, дар бораи зарфиятҳои саноатии Ҷумҳурии Тоҷикистон маълумоти видеоӣ пешниҳод кард. Ҷаласа ба таҳлили дурнамои тиҷорати беруна ва ҳамкориҳои минтақавӣ равона шуда, барои рушди иқтисодиёти устувор ва мустаҳками иртиботи иқтисодӣ аҳамияти бузург дорад. Имрӯз бо ташаббуси Шӯрои соҳибкорони Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Оренбурги Федератсияи Россия ҷаласаи корӣ бо ҷалби намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ, бахши хусусӣ ва ташкилотҳои давлатӣ баргузор гардид. Дар доираи ҷаласаи имрӯза як қатор саволҳои бисёр муҳим барои рушди муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷониба дар минтақа матраҳ гардиданд. Аз ҷумла мо имрӯз аз имкониятҳои сармоягузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ва он тамоюлҳое, ки дар рушди иқтисодиёти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба вуқӯъ пайвастанд, манзури иштироккунандагон намудем ва воқеан имкониятҳои ҳамгироии саноатӣ ва тиҷоратӣ байни субъектҳои алоҳидаи Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр васеъ мебошад. Ва имрӯз намояндагони тиҷоратии Оренбург изҳори ҳавасмандӣ намуданд, ки бо Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти истифодаи маҳсулоти соҳаи насоҷӣ, истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ, таҳвили молу маҳсулот, аз ҷумла гандум, ба Ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор намуданд. Ва пеш аз ҳама бояд қайд кард, ки роҳандозии чунин ҳамкориҳо ба манфиати ҳар ду ҷониб хоҳад буд ва мо дар доираи сиёсати тиҷоратии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Федератсияи Россия кӯшиш намуда истодаем, ки гардиши савдои мо мутавозин бошад. Заминаҳои мусоид аллакай фароҳам оварда шуданд ва дар оянда низ мо итминон дорем, ки ҳаҷми молу маҳсулот аз Ҷумҳурии Тоҷикистон, махсусан ба минтақаҳои Федератсияи Россия, афзоиш ёбад. Баъд аз кори ҷаласаҳо ҳайати экспедитсия аз якчанд осорхонаи вилоятии шаҳри Оренбург, аз ҷумла осорхонаи санъати тасвирӣ, осорхонаи губернаторӣ ва маркази фарҳангии Эрмитаж Авроосиё дидан намуданд, ки дар онҳо мероси таърихии Оренбург, аз ҷумла осори муҳими фарҳангӣ, муаррифӣ шуд. Сегодня мы посетили город Оренбург. Дождь помешал нам совершить обширную экскурсию по городу, но зато в этом тоже есть свое преимущество. Мы посетили сразу три замечательных музея. Сначала мы были в городской галерее и посетили музей Оренбургского пухового платка. Оренбургские платки – это достояние местного края, уникальное совершенно, можно сказать, произведение искусства, которое создают местные мастерицы. Затем мы были в губернаторском музее, в уникальной золотой кладовой, где представлены древние и очень хорошо сохранившиеся золотые украшения сарматского периода. И завершили мы нашу мини-экскурсию музейную посещением филиала Эрмитажа, в котором мы побывали в Яшмовой комнате. Здесь есть созданная местными мастерами, опять же, яшмовая комната, которая создана из местных материалов. И здесь местный мастер создал совершенно уникальное пространство, которым мы полюбовались, посмотрели замечательное панно и узнали об истории этого камня, как он добывается, как из него делаются различные изделия. И это был очень интересный и совершенно уникальный местный опыт. Сипас дар маҷмӯаи боғи намоишгоҳи Салют Победа низ назди оташи абадӣ дар доираи 80-солагии ғалаба ва поси хотири шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ маросими гулгузорӣ баргузор гардид, ки дар он намояндагони ҳукумати вилояти Оренбург, кумитаи тадорукоти экспедитсия ва дигар иштирокдорони он ширкат варзиданд. Мои слова, наверное, недостаточно слова знаю, чтобы объяснить, как классно это ощущается. Столько для меня раньше самая восточная точка была Москва, а сейчас я увидел то, что я мечтал всегда. Это Казань, Чебоксары, Уфа, и сейчас Оренбург, и там другие города, Владимир, и многие другие деревни даже. Это все, что я давно мечтал. Я хочу еще дальше ехать, но я сейчас пока что доволен. Так что я просто... Я говорил, что Россия самая красивая страна, потому что я это знал и частично видел. А теперь это типа факт, это Википедию надо записывать, это правда. Понравились, но надо одну изюминку вытащить. Это Чебоксары, это набережная, красота, чистота. Люди там какие-то очень добрые, легко общаться, все вместе. Других тоже было, но Чебоксары особенно. У меня, должен сказать, таджикские друзья многие стали. Вот, конечно, и влогеры по всей России тоже. Тут и много что научили друг друга, типа по как идеями, местами и проектами. Так что очень классное место строить сотрудничество и нетворк. Надеюсь, это продолжится не только за экспедицию, а еще дальше. И надеюсь приехать еще, вот, например, в Таджикистан обязательно. Отдельно сейчас я не еду с вами туда, но, потому что я должен ехать обратно тоже. Но я обязательно приеду по-новому сам. И надеюсь вас всех там, друзей, увидеть. Таджикистанских друзей. Таджикистан, Зиндабад. Ҳамин тавр рӯзи 13-уми хатсайри экспедитсияи сайёҳат ба қалби Авроосиё бо маросими супоридани сипосномаҳо ба иштирокдорон дар толори хонаи шӯроҳои Оренбург хотима ёфт. Муовини якуми губернатори вилояти Оренбург Баликин, роҳбарияти кумитаи тадорукот ва дигар намояндагони вилоят ба иштирокдорони марҳалаи россиягии экспедитсия сипоснома тақдим карданд, ки рамзи қадрдонии саҳми онҳо дар ҷараён, баргузорӣ ва инъикоси экспедитсия мебошад. Ёдовар мешавем, ки экспедитсияи сайёҳат ба қалби Авроосиё бо тай кардани 1900 километр роҳи дӯстиву ҳамбастагӣ ба вилояти наздимарзии Федератсияи Россия Оренбург расид ва инак рӯзи дигар марҳалаи дуюми экспедитсия бо гузаштан ба ҳудуди Ҷумҳурии Қазоқистон идома меёбад. Бинандагони азиз, инҷо мерасем ба поёни қисми панҷуми силсила барномаи хатсайри бо роҳи дӯстӣ ба қалби Авроосиё. То барномаи дигар пайгири хатсайри экспедитсияи сайёҳат ба қалби Авроосиё аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.